Алло, салом алейкум. Салом алейкум, ширкати Сомон такси гӯш мекунад шумо. Маркази саломатӣ рақами 13 як такси раво. Баъд аз 2 дақиқа такси дар назди шумо мешавад. Хуб, саломат бошед. Ташаккури зиёд барои зангатон. Салом алейкум. Ва алейкум салом. бародарҷон, агар имконият бошад оҳистатар ронед. Хоб шудааст. ай Нигоҳ намекунӣ охӣ. илхе бефаросато бисёрам, асабонӣ нашавед. Бародар, ама оинатона нигоҳ намекунем, мо одам бурдесем, ҳезум набурдесем охӣ. бародар, мо беақлим, тан беақлӣ. ҳайвон, пешаки гап мезанед. Бародар, мо ҳайвон нестем, мо одамем. Уна нести, пешаки бисо гап наза. Майли ҳай кун. Ҷа биё. худоҷон мекушам ӯро. восе марказа дар кӯчаи рӯдаки бухоро як гурӯҳ ҷавонон ронандаи воситаи нақлии таксиро лати кӯб доранд. гурӯҳи зудамалро ба ҷои ҳодиса равон кунед. Яксад як, ма 125. Мо дар ҷои амалиёт расидем. Фамилияи шумо рақаму? рафиқ сардор, амалиётро бо муваффақият ба анҷом расондем. дар рафти амалиёт 3 нафар гумонбаршудагон дастгир карда шуд. марҳамат. Ассалому алейкум. Ва алейкум салом. Марҳамат гузаред. бачаҷон, якдам ист. рафиқ сардор, фарзандони мо ҳамин корро бори аввал надониста карданд. шояд мебахшедешон. надонистани қонун шахсро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намекунад. мақсади ҷазо ислоҳ намудани ҷинояткор аст. оқибати ҷаҳолату бадкирдорӣ бадномию пушаймонист. он ки кирдори бад раво бинад, худ зи кирдори бад ҷазо бинад.